баъз як раиси хадамот шумо ахбороя мехонед, ахборои сиёсия манзурам да, масалан дар мебинед ё аз телевизионо ё ки хай гуфтед ки аз интернет камтар истифода мекунед, аз телевизиони хориҷ аз кишвар аслан хай дохила ба фикрам ки мебинед. ма тамошо намекунам. ма бисёр китоб мехонам. китоб вақте ки одам мехонад дилхоҳ ахборота внутри ҳал мекунад, публично не. шумо бештар китоби бадеӣ мехонед? ҳамин случайра ма китобода бисёр ки хондагиам барои ҳамин охирон маротиба кадом китоба хонда будед? Негативни мисол китоби нисо, одина, арбоб камол, марги судхӯр, ҳамин чиза ки ё экономический характер дорад. Мощно связан бизнес да. Удаҳрона ки ҳамё конкретный бизнес ҳай. ҳамёро мехонем, мардум хати муносибат, баъд мо масалан як характери бениҳоят дилсӯзӣ дорем. Чандин маротиба шатом мехӯрем, не ки бо ҳамин дилсӯзӣ мо давом медиҳем. ҳамин одамеро ки касеро ки мо дар бар мегирем, дастгирӣ мекунем, ҳамин одам дар бораи мо менависад, душмани мо мешавад, дастгирӣ намекунад. ин хел одамо ҳаст. ҳаётда даст гирифта наметонӣ, дил наранҷон. ҳамин принсип қати кор мекунад. не ки тонистӣ ма дасти он каса мегирам. барои худам не, оянда фарзанд дорем, набира ва наваса дорем. Ага вам ягон проблема шуданаш мумкин, гишна монданаш мумкин. ҳамун як одам ки дид ки ҳамин навасаи май, набираи май ҳаяк ба чашми нек нигаҳаш мекунад. Мепурсаш, ақаллан мепурсаш ба чашми нек. ин методи вай одамо айрӯи бесаводӣ, беақл, бефаросатишон ҳамин корро мекунанд, ғайбат мекунанд. гуноҳи азим дар дунё ин ғайбат ай. душман одами бад таваккалш ба худо.